Ҳамада салом дӯстон, бо шумо аз канали Азам блог ва ман имрӯз барои шумо якчанд роликҳои даҳшатоваре омода сохтам, ки баъд аз тамошо кардан дар ҳайрат меафтед. Аммо пеш аз ролика сар кардан дӯстон ба канали мо обуна мешавем, як лайки дигар мо бошад сар мекунем. видеоро дӯстон якчанд блогери итолиёвӣ дар як ҷои кӯҳна ба навор гирифтанд. онҳо худашон мегӯянд, ки вақте ки мо ба ин ҷо омадем дар бораи ин ҷо хабарҳои хелом зиёд буд, гӯё ин ки дар ин ҷо ҷинҳо зиндагӣ мекарда бошанд. аммо дӯстон, шумо бо диққат тамошо кунед, ки ба яке аз онҳо чизе ҳамла мекунад. аммо ин чиз на он қадар хуб ба камера метобад. दरवाजा कैसे बंद हुआ? ओए आवाज आ रही है, बाइक से आई है। ये देख, अल्लाह अकबर। बात ध्यान से, बात ध्यान से। अच्छा दरवाजे को धक्का लगा यार। ये आवाजें यहाँ कहाँ से रही हैं यार? इधर से आवाज आई है, इधर से आवाज सुनी यार। कौन है अंदर? कैमरे जरा इधर ही रखना, तीनों दोनों। चलो मेरी बात सुनो, जरा बाहर आओ। शबाज बाहर आ। विकास चलो, चल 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 शबाज, चलो चलो विकास आ जाओ। ओए क्या हुआ? ओए इसको क्या हुआ? अल्लाह ओए अकबर। ओए ओए वो क्या हो गया यार इसको? ओ यार शबाज, तो कमरे में ले गए यार उसको। शबाज ये क्या था यार? बोलो यार, विकास इधर कौन है? ओए ओए वकार। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। पकड़ इसको, पकड़। वकार оне ки ин ҷо онҳо рафиқи худашонро дар осмон диданд, аз тарси хелҳом зиёд аз ин ҷо гурехтанд. бисёре аз одамҳо дар комментарияи ҳамин ролик мегӯянд, ки ҷинҳои ин ҷо меҳмонро дӯст намедоштанд. ин ҷавонҳоро мебоист, ки дар ҳамон вақте ки дарҳои ин ҷо худ ба худ кушода ва маҳкам мешуданд, дар ҳамон вақт бояд, ки аз ин ҷо мегурехтанд. ва дӯстон, фикру ақидаи шумо дар ин бора чӣ аст? ин видеоро бошад дӯстон якчанд блогери ҷавон ба навор гирифтанд. чӣ хеле ки мо дида истодем, онҳо дар даруни як қайиқ нишаста ба даруни об рафта истоданд ва ин ҷавонҳо худашон мегӯянд, ки мо дар бораи ин озер хелҳом гапҳои зиёд фаҳмида будем. ва бисёре аз одамҳо мегуфтанд, ки дар ин ҷо гӯё чизҳои ғайриоддӣ зиндагӣ мекарда бошад. ва вақте ки ин ҷавонҳо ба ин ҷо меоянд, аз дасти якеаш чизе медорад ва инҳо дар аввал хаёл мекунанд, ки ин моҳӣ аст. лек баъдан аз даруни ин об як даст бо нохунҳои хелҳом дароз мебарояд, ки ин ҷавонҳо хелҳом зиёд метарсанд.
Tangan kita tarik cuy. Wah ada bener. Tangan basah di bawah. Yang pegangin belakang. Udah, mana kami? Main, turun. Tuh, pakai tangan dengan di bawah. Kaki. Ikan apa? Pari-pari apa namanya? Ikan pari-pari. Ikannya lebih malah kita nunggu di sini. برای این رولик дар интернет гапу чапи хелҳом зиёд аст. бисёре ӯздомҳо мегӯянд ки ин ҷин аст, аммо бисёраш мегӯянд ки ин як намуди русалка аст. аммо ягон кас ба як ҷавоби аниқ омада наметавонад ва барои ҳамин ҳам фикрҳои шумо оиди ин чӣ аст? ва бо ҳамин видеоролики имрӯзаи мо ба анҷом расид дӯстон. боқӣ дар паноҳи Аллоҳ.